Ту куҷо омадаки? Асон. Е. Санҷар. Ошно, ту дурустми, нағзми? Ё шин пешанбе? Ман ҳозир сал саросема. Ё шин ҷо ошно, харидчои гифти куҷо рафтси? Ё бенам чи гини чиё гирифти, брат? Чиме? О, кефири пешсаф, қаймоқи пешсаф, нонча ягон зиёфат ҳам ягон чоме? Не, родом барафтсиам, ҳозир сал саросема. Родом бисеме? Писардор шудам. Е? Е, муборак шавад, муборак шавад. А, фоида шай, 100 сола шавад, илоҳим. Хурсандӣ, келинтам расо хурсанд шудагисан? Е, бекорам келина ёд бовадӣ. Зарур буд ме? Е, чӯ ки? Е, келин фаҳмад, мана мекушад. Намедонад, я? Намедонад охе. 9 сентября в 14:00 состоится очередной концерт юмористического проекта «Таджик Шоу». Таджик Шоу.